Эфири барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. Дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла кишти картошкаи барвақтӣ, тадбирҳои мушаххас амалӣ шуданд. Бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Саразм ва Чинор кишти картошкаи барвақтӣ бо муваффақият оғоз ёфт. Яке аз самтҳои таъмини амнияти озуқаворӣ ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла картошка, вобастагии калон дорад. Дар заминаи дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд, соли равон ба зиёд намудани истеҳсоли картошка бо риояи талаботи агротехникӣ, интихоби тухмиҳои серҳосил таваҷҷӯҳи калон равона мегардад. Дар ҷамоатҳои деҳоти Саразм ва Чинори шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳр маъракаи кишти картошкаи барвақтӣ бо муваффақият оғоз ёфт. Мавриди зикр аст, ки роҳбарият ва мутахассисони хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳотӣ номбурда бо истифода аз техника, интихоби тухмиҳои серҳосил ин маъракаро оғоз бахшиданд ва ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки барои ба даст овардани ҳосили фаровон, таъмини бозори истеъмолӣ бо ин намуди маҳсулоти ҳамарӯзаи ниёзи мардум, масъалаи парвариш таҳти назорати мутахассисон қарор мегирад. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ яке аз аввалинҳо шуда ба кишти картошка оғоз бахшид ва аз роҳбарону хоҷагидорон ва шаҳрвандон даъват ба амал овард, ки бояд аз обу замин самаранок истифода баранд ва дар мавсими имсолаи киштукор барои сари вақт анҷом додани нақшаҳои қабулшуда ва ба даст овардани ҳосили фаровон бо масъулияти ҷиддӣ муносибат намоянд. Ҳамзамон ба роҳбарияти ҷамоатҳои деҳоти Саразм ва Чинор дастур дода шуд, ки барои шинонидани дарахтони ороишӣ дар ду тарафи роҳҳо, тозаву озода намудани маҳалли зист, риояи талаботи экологӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи хешро гузоранд. Бояд қайд намуд, ки аз тарафи сокинони ҷамоати деҳоти Чинор дар баробари кишти картошкаи барвақтӣ, инчунин бо ташкили ҳашари умумихалқӣ назди биноҳо, роҳу кӯчаҳо тозаву ороста карда шуд. Ман омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ҷамоати деҳоти Чинор Норимов Ҳабибулло мебошам. Имрӯз мо дастур ва супориш гирифтем, ки шанбегии умумӣ бо иштироки кулли омӯзгорон ва хонандагони муассиса гузаронем. Ҳамчунин хонандагони мо дар шанбегӣ имрӯза фаъолона ширкат варзиданд, тамоми заҳбурҳо ва дарахтҳоро вай карда, барои ободии диёр, як гӯшаи диёр саҳми муносиби худро гузошта истоданд, ки ба сипос ба ҳамун мақомоти иҷроия ва маҳамили ҳукумияти давлатии шаҳри Панҷакент мегӯем, ки чунин шанбегиҳоро дастгирӣ карда, намояндаҳо дар инҷо ҳузур доранд ва умедворем, ки минбаъд ҳам ин шанбегиҳо давом мекунад ва барои тоза ва озода нигоҳ доштани ҳар порча замини худ саҳмгузор мебошем. Мардум изҳор доштанд, ки минбаъд низ чунин тадбирҳои ободонӣ, хуррамгардонӣ ва тозагиро идома мебахшанд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. Идомаи барнома. Корҳои ободониву созандагӣ ва боз ҳам зебо намудани шаҳру деҳоти Панҷакент ба муносибати 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дорад. Дар ҷаласаи навбатии Шӯрои шаҳрсозӣ, ки таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, асосан масъалаҳои вобаста ба зебову хуштар намудани тарҳи меъмории диёри бостонии шаҳри Панҷакент таҳлилу баррасӣ гардид. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. Дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи Шӯрои шаҳрсозии шаҳр таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ баргузор гардид. Дар ҷаласа масъулони соҳаи сохтмон ва меъморӣ, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо ва роҳбарони ширкатҳои сохтмонӣ иштирок намуданд. Дар оғози ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент қайд намуд, ки дар паёми навбатии худ Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии мамлакат миннатдории худро ба соҳибкорону сохтмончиён барои бунёди иншооти гуногун, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва саҳм гузоштан дар ободии кишвари азизамон баён намуданд. Дар ҷаласа сармеъмори шаҳр оид ба иншоотҳои бунёдшаванда ва фаъолияти ширкатҳои сохтмонӣ гузориш дод. Иттилоъ дода шуд, ки ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бунёди 980 иншооти таъиноти гуногунро пешбинӣ намуда, онҳо марҳила ба марҳила бунёд карда мешаванд. Татбиқи нақшаи генералии шаҳри Панҷакент, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 сентябри соли 2017 таҳти рақами 459 тасдиқ карда шудааст, бо маром идома дошта, айни замон дар 33 бинои баландошёна корҳои сохтмонӣ идома дорад. Доир ба сохтмони биноҳои баландошёна сармеъмори шаҳр, сохтмончиён маълумоти муфассал доданд. Ҳамчунин сатҳу сифат ва тарҳу намои биноҳои баландошёна бо марказҳои тиҷоратию хизматрасонӣ, ки дар ҳудуди маъмурии шаҳр бунёд мешавад, мавриди муҳокима қарор гирифт. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба сохтмончиён дастур дод, ки ба тарҳу намо ва сифати сохтмони биноҳои баландошёна, хатҳои муҳандисӣ, истифодаи масолеҳи бо сифати сохтмонӣ, тибқи нақша ба тартиб овардани саҳну атрофи биноҳо диққати махсус дода шавад. Дар идомаи ҷаласа иштирокчиён фикру андешаҳояшонро доир ба беҳтар намудани фаъолияти сохтмончиён баён карданд. Дар ҷаласа ҳамчунин тарҳи ангоравии гулгашт бо муҷассамаи муаллифи Шоҳномаи безавол Абулқосим Фирдавсӣ муаррифӣ карда шуд. Ҷаласаи Шӯрои шаҳрсозиро раиси шаҳри Панҷакент ҷамъбаст намуда, бори дигар ба сохтмончиён барои саҳм гузоштан дар ободии шаҳри бостониамон изҳори миннатдорӣ намуд. Гузориши Сабрина Акрамова ва Хайём Ҷӯраев. Бо мақсади омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ, аз ҷумла зиёд намудани истеҳсоли картошка ва маъракаи даъвати баҳорӣ, ҷаласаи ситод таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. Дар толори хурди Кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷаласаи ситод оид ба кишти картошка ва омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон баргузор шуд. Раиси шаҳри Панҷакент аз роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, хоҷагиҳои деҳқонӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот ва дигар масъулин рафти кишти картошкаи барвақтӣ, омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ, захираи тухмиҳо, тайёр намудани техникаи соҳаи кишоварзӣ, таъмиру тоза кардани пойгоҳҳои обкашӣ, каналҳоро ба мавсими нав мавриди пурсиш қарор дод. Дар ҷаласаи ситод ба роҳбарон тавсия дода шуд, ки бо сабаби хушксолӣ онҳо бояд ба кишти картошкаи барвақтӣ, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар гармхонаҳо, даъвати мардум ба истифодаи мақсадноки замин диққати аввалиндараҷа диҳанд ва дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ масъулияти ҷиддиро эҳсос намоянд. Дар ҷаласа раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ таваҷҷӯҳи роҳбаронро ба масъалаи дар сатҳи баланди ташкилӣ анҷом додани нақшаи даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намуд ва онҳоро вазифадор кард, ки корҳои тарғиботиро бо падару модарон ва ҷавонони синни даъватӣ идома бахшида, ба онҳо таъкид намоянд, ки хизмати модарватан қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ мебошад. Дар хотимаи ҷаласаи ситод раиси шаҳри Панҷакент дар назди роҳбарон вазифаю супоришҳои мушаххас гузошт. Гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем, ки шумо барномаи иттилоотии Пайғомро тамошо мекунед. Бо гарм шудани ҳаво сатҳи оби дарёи Зарафшон боло рафта, ба иншооти гуногун ва заминҳои кишт зиёнҳои калон мерасонад. Мутобиқи нақшаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, дар мавзеъҳои хатарноки ду тарафи дарёи Зарафшон корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ идома дорад. Дар баробари баланд гардондани ҳолати мелиоративии замин ва риояи агротехникаи кишту парвариш, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои нав ва бекорхобида низ аз омилҳои афзалиятнок ҷиҳати зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дониста мешавад. Имрӯзҳо дар шаҳри Панҷакент бо мақсади ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои канори соҳили дарёи Зарафшон, ки дар тавозуни муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент қарор доранд, корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ҷараён дорад. Корҳои мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроия аз ҷониби соҳибкорон ва ҷавонони бонангу номуси диёр ба тариқи саҳмгузорӣ ва ҳашари дастҷамъона ба роҳ монда шуда, бо анҷом додани корҳои мазкур боз қариб 100 гектар замини нав ба гардиши кишоварзӣ ворид гардонида мешавад, ки дар он асосан шолӣ парвариш карда мешавад. Дар асосу дастуру супоришҳои Пешвои Муаззами миллат, Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент тасмим гирифтааст, ки дар заминҳои бекорхобидаи соҳили дарёи Зарафшон ҳар сол садди муҳофизатӣ бунёд намуда, ҳарчи бештар заминҳои бекорхобидаро ба гардиши кишоварзӣ ворид намояд. Дар мавзеъҳои ҷамоати деҳоти Амондара, Хурмӣ ва Саразм садди муҳофизатӣ бо дастгирии соҳибкорон, мардуми ҳамин ҷамоату деҳот рафта истодааст, ки дар натиҷаи соҳилбандӣ мо метавонем садҳо гектар замини дигарро аз худ намоем. Соли гузашта мо дар натиҷаи соҳилбандӣ зиёда аз 100 гектар заминро ба кишоварзӣ ворид намудем, ки асосан дар ин заминҳо кишти шолӣ ба роҳ монда шудааст. Муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент тасмим гирифтааст, ки ин корҳои ободкорониро ҳар сол давом дода, ҳарчи бештар заминҳои бекорхобидаи соҳили дарёи Зарафшонро аз худ намуда, заминҳоро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, саҳми худро ба амнияти озуқавории кишвар каме ҳам бошад расонад. Баҳри иҷрои корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ техникаи пуриқтидори соҳавӣ ҷалб гардида, сокинон корҳои мазкурро бо таҷрибаи дар солҳои гуногун андӯхтаи худ бо тарзи махсус ва бо истифода аз чӯбу ҳезум, симтур ва сангу шағал ба роҳ мондаанд, ки ин имкон медиҳад садди сохтаи онҳо мустаҳкам ва ба фишори об тобовар гардад. Ҳашарчиён азм доранд, ки то фасли баҳор ва мавсими боронгариҳо корҳоро ба анҷом расонанд ва бо ин мақсад имрӯзҳо дар ин мавзеъ корҳо бо суръати баланд ҷараён доранд. Дар тавозуни муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент 108066 гектар замин қарор дошта, як қисмати он барои кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ истифода бурда мешаванд. Зикр кардан ба маврид аст, ки дар ҳолати бо лоиҳаи махсус пурра соҳилбандӣ намудани канори дарёи Зарафшон зиёда аз 5000 замини нав ба гардиши кишоварзӣ ворид гардида, бо ин васила истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла шолӣ, зиёд гардонида мешавад. Гурӯҳи кории Комиҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо ҳайати омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47-уми шаҳри Панҷакент вобаста ба фаъолияти Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, иҷрои дастуру супоришҳо, нишондодҳои Паёми Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мулоқот доир намуданд. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. Бо мақсади омӯзиш ва дар амал татбиқ намудани нишондиҳандаҳои Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, хусусан эълон намудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ, бо ибтикори Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент чорабинӣ баргузор гардид, ки дар он раисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, аъзо ва ҷонибдорони Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ки таблиғгарони сиёсати созанда ва бунёдкоронаи ҳукумати кишвар ва ормонҳои миллӣ мебошанд, иштирок намуданд. Гуфта шуд, ки тамоми механизми қонунгузории мамлакат аз Конститутсия сарчашма мегирад, конститутсияе ки соли ҷорӣ 30-умин солгарди қабули он дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мегардад. Конститутсияе ки заминаи эъмори давлати мустақили миллӣ ва пешравии тамоми ҷанбаҳои ҳаёти мардуми мамлакатро фароҳам овардааст ва яке аз дастовардҳои муҳими халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. Ба ифтихори 30-солагии Конститутсия аз ҷониби сарвари давлат пешниҳод гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар назди ҳар сокини мамлакат масъулияти бештар мегузорад, зеро масъалаи маърифати ҳуқуқӣ танҳо аз моҳияти ҳуқуқӣ иборат набуда, бо маҷмӯи арзишҳои маънавӣ аз қабили расму анъанаҳои миллию ахлоқӣ оид ба некию накӯкорӣ, шафқату дилсӯзӣ, ростӣ, ҳақиқат, адолат ва дигар арзишҳои дар таърихи миллат исботшуда робитаи ногусастанӣ дорад. Ба муносибати 30-солагии қабул гардидани Конститутсияи даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуданд. Бояд ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон қонунҳое ки ҳаёти онҳоро ба танзим медорад хуб донанд. Яъне донистани қонун ин як вазифаи мутахассис нест. Ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки аз рӯи қонунҳои ҳаёти онҳоро дар баргиранда ҳаёту фаъолият дошта бошанд. Вобаста ба эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ вазифаи мо шаҳрвандон аз он иборат аст ки қонунҳои кишвари худро хуб донем ва аз рӯи онҳо амал кунем, зеро надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад. Дар соли равон барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, махсусан ҷавонон, дар байни ҷомеа корҳои фаҳмодадиҳиро зиёдтар ба роҳ монем. Бояд ки шаҳрвандони мо бо санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ки ҷомеаи имрӯзии кишварро фаро гирифтааст аз наздик шинос шаванд ва дар ҳаёти ҳаррӯзаи худ аз онҳо истифода баранд. Ҳамчунин зикр гардид, ки мақсад аз эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ин баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он мебошад, зеро мавҷуд будани сатҳи баланди маърифати ҳуқуқӣ як нав гарави бунёди давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ, иҷтимоӣ ва ягона мебошад, ки дар он на танҳо ба арзишҳои ҳуқуқӣ, балки ба арзишҳои ахлоқӣ низ эҳтиром гузошта шавад. Воқеан ҳам гузарондани чунин чорабиниҳо ва андешидани тадбирҳои гуногун аз ҷониби масъулон, хусусан аъзоёни фаъоли Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ба баланд шудани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мусоидат менамояд. Дар Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент нишасти матбуотӣ бо иштироки роҳбарият ва намояндагони васоити ахбори омма баргузор гардид. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Дар Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати шарҳу изоҳи фаъолияти ин боргоҳи маърифатӣ дар давраи соли 2023 бо назардошти нақшаи вазифаҳо барои соли 2024 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. Дар оғози нишасти матбуотӣ сарвари Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент профессор Муаззамхон Ансорӣ пиромуни ҷанбасти фаъолияти Донишкадаи омӯзгорӣ дар шаҳри Панҷакент ба хабарнигорон маълумоти муфассал дод. Ба саволҳои хабарнигорон ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муаззамхон Ансорӣ таъкид намуд, ки бо вуҷуди баъзе мушкилот ва монеаҳо мо тавонистем фаъолияти таълимии хешро дар асоси имкониятҳои мавҷуда, ҳамкорӣ бо дигар донишгоҳу донишкадаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои хориҷӣ бо маром идома бахшем. Муаззамхон Ансорӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод, ки дар соли 2023 нисбат ба солҳои пешин қабули донишҷӯён қисман коҳиш ёфт. Бо вуҷуди он мо барои рушди таълиму тадрис дар бахшҳои рӯзона ва ғоибона, яъне фосилавӣ, тадбирҳои иловагиро мавриди амал қарор додем. Ӯ таъкид намуд, ки дар соли 2023 18 нафар донишҷӯёни бахши рӯзона ва 7 нафар донишҷӯёни бахши фосилавӣ донишкадаро бо дипломҳои сурх хатм карданд. Муаззамхон Ансорӣ таъкид намуд, ки ҳамкориҳои мо бо донишгоҳҳои кишварҳои ҳамсоя, аз ҷумла ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Мардумии Чин сол то сол густариш меёбад. Ба саволи хабарнигорон сарвари Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муаззамхон Ансорӣ таъкид намуд, ки бо сабаби иштирок накардан ба дарсҳо мо дар маҷмӯъ 282 нафар донишҷӯёнро аз донишкада хориҷ намудем ва тасмим гирифтем, ки бояд бо шумораи хеле кам фаъолияти хешро идома бахшем ва мақсаду мароми мо якест: бояд сатҳу сифати таълиму тадрис хеле боло бурда шавад. Ба хабарнигорон иттилоъ дода шуд, ки дар донишкада маркази илмию истеҳсолии маърифатпарвар ҳамчун парки технологӣ таъсис ёфта, бо бунёди синфхонаҳои муҷаҳҳаз, толорҳои фаннӣ, ҳунарҳои мардумӣ, дар коргоҳу хатҳои истеҳсолии он хушонидани меваю сабзавот, истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ, мизу курсӣ, хиштҳои ороишӣ роҳандозӣ шудааст. Муаззамхон Ансорӣ ҳамзамон таъкид кард, ки дар соли 2024 барои рушди ҳунарҳои мардумӣ, аз ҷумла кулолӣ, истеҳсоли армуғонҳои миллӣ барои сайёҳон ва ҳамзамон корҳои ободонию созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ ба ифтихори 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат дода мешавад. Дар нишасти матбуотӣ ноиби ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Шодмон Воҳидов ба хабарнигорон дар бораи ҳамкориҳои донишкада, нашри китобҳо, мақолаҳои илмӣ маълумоти муфассал дод. Аз рӯи иттилои декани факултаи математика ва информатика Саидмурод Сафаров, моҳи октябри соли 2023 чор нафар донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар озмуни байналмилалӣ дар шаҳри Нукуси Ҷумҳурии Мухтори Қарақалпоқистони Ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок намуда, ба дарёфти ҷойҳои намоён сазовор гардиданд. Дар хотимаи нишасти матбуотӣ Муаззамхон Ансорӣ бори дигар изҳор намуд, ки мо ҳамкориро бо кормандони воситаҳои ахбори омма густариш мебахшем ва мақсаду мароми асосии мо пеш аз ҳама вусъати корҳои маърифатию иттилоотӣ ва дар ин замина саҳм гузоштан дар татбиқи дастуру супоришҳо ва нишондодҳои Паёми Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки мо ҳадафи асосии хешро ба ин самт равона мекунем. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Хайём Ҷураев. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. Хайр, шоду пирӯз бошед.